Ассалому алайкум. Ман Ҷуравод Шавкатович, аксбардор ва айни ҳол соҳибкор. Ва имрӯз дар меҳмони мо яке аз дӯстои наздик, мумкин бисёри шумо мешиноситон, ҳам кораш ба ҳам зиндагиш ба мастер Ғуломҷон. Ако хуш омадед. Салому алейкум, раҳмат. Хуш омадед ба подкасти Одамова. Ин подкаст ҳама маводҳо, ҳама видеоҳое ки мо мекунем барои одамо аст ва бисёр корҳои бузург дар зиндагӣ мешудагишам, ҳамаш ҳамин корҳои бузурга одамо мекунанд. Ва мо ин фикри шахсии ман, барои ман шумоам кори худатонро бисёр корҳои бузург кардагӣ. Хуш омадед подкастро. Раҳмат. Тақрибан 2 сол мешавад ки ман шумоя ҳамчун гуфти гапҳо шефповар мешиносам. Тӯи кадӣ ва инчунин ҳамин социални сетҳои шумои бисёр дидам. Хайр баъд насиб ки ҳарду мо ҳам шинос шудиму бисёр корҳо кади рӯбарӯ мешавем. Ва аз ин ман ҳамин як чиза аз ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ махсусан дарк кардам ё ки дидам. Шумо бисёр инсоне ки шахсе ки дар сторисотон бисёр дар бораи дӯстатон табрик мекунед, отмечать мекунед ё ки статус бисёр мемонед. Ман медонам ки то рафт одамо калон шавад, инсонҳо чӣ қадар сину солшон калон шавад, шумораи дӯстошон кам мешавад. Киҳоя шумо дӯст мешуморед ва чӣ хел бо онҳо дӯстӣ мекунед? Дуруст савол. Якумаш дӯсти азизам шумо. Баъд ман худам аз хурдим дӯстӣ бисёр доштам. Вале ёш будаму ден раздени қайд мекардам 20 кас, 25 кас хонамо секция этаж беем. Хона майда буду, лекин ман бисёр бача ҷамъ мекардам. Ман худам ҳамин хел характер дорам ки бисёр ҳама яктикада меистам. Ҳозир ҳамин хели дӯсти наздик дорам ки қати якҷои калон шудагӣ, ахурдӣ, қати детсад барафтагӣ садик, баъд як мактаб рафтагӣ, ҳам синиф, и ҳам хизматом ҳаст монанда. Барои ҳамун ман худам аслан ҳамин хел одам ки ҷӯрии бисёр доштан нағз мебинам. Меҳру оқибати омаду рафта нағз мебинам барои ҳамин. Ҳамин як мардуми хуҷанданда як хосша, ҳамин ошноҳо обычно мумкин ман ҷануб ё ки баъзе минтақаҳои Тоҷикистон ба регионҳо ҳамин чиза чусид намекунем, эҳсос намекунем ё ки намебинем, лекин хуҷанд ба ҳамин гирду атрофи хуҷанд ноҳияҳо минтақа ва бисёри ошноҳо дар як моҳ гап мехӯранд ё ки ҳафтава мешинанд. Ҳамин фикри шумо ба ҳамин ягон плюсаш ҳастми ё ки ягон минусаш ҳастми ё ки ягон таърихаш ҳастми фикри шумо ба? Не, ин чиз обязательно шуданаш дар кор. Ҳар як мард ба ҷӯрии бисёр, ошнои рафиқи бисёр, як рӯз зиндагӣ як маслиҳат метиҳад. Аслан ман нағз мебинам хел ҷӯрабозӣ ба правильни пути де толка. Мисол ман ҷӯрои интихоб кардагим ҳамаш одамои дуруст. Барои ман ягон зиёнаш намерасад. Бисёр хуб. Ғуломҷон, ман як чиза бо замечать кардаги шумо ва ҳамин инстаграми шумо. Шумо ба ғайр аз оне ки дар бораи дӯстатон бисёр сухан мекунед, насиҳат мекунед, инчунин дар бораи коротон бисёр нишон медиҳед, боз дар бораи волидайн қадру қимат, насиҳат, пандҳо мемонед? Албатта, акои азиз, ман модар, падар барои мо, барои ҳар якти мо наздик. Ин чизо трогательни барои ман. Ман бисёр мемонам ки ин ношукрӣ не, ин як чизи маъно мефаҳмонад ки ба кашто одамое ки модар дорад қадраш баравад, вақту соаташ ба кашто вайҳо зинда, барои ҳамон қадраш баравад гуфта мемонам. И ҳамин хел рӯзое ки бурондем, ҳамин хел қулои баланд ба буром достем, худоро шукр, барои ҳамин ки модар нестиям. Модарам мо уже 7 сол ки мо модар бандае кардагӣ, барои ҳамон бисёртар ёд карда меистем модара. Ҳар инсон ба дар зиндагиш шахси наздикиша одам аз даст диҳад, ин дард, алам, гуфти гапҳо, ин потерия одами гум кардаги худаш медонад. худо ба шукр ба ҳар ҳол ҳамаш ба тасаввур мекунем ё ки як савол ки агар рафту модаратон имрӯз ҳаёт мебуданд,
аз он қулла сахте ки имрӯз шумо растед фикр шумо хурсанд мешуданд ё ки ифтихор мекарданд? албатта хурсанд мешудам ва ё сар мана ҳамин корба вай мекарданд ки ту ҳамин корба мерӣ поварӣ не ки ман ёш будам ин поварӣ касб маъқул намекардам чунки ёш мегаштим дигар корҳои вибркадагӣ будем баъд мегуфтанд ки ту ин поварӣ мекунӣ ту зӯр мешӣ мотиватсия вопишум ҳама одамдодагӣ манбе падар модар барои ҳама наздик модар падар ягон маслиҳати бад барои фарзандаш наметиҳад вақташро намефаҳмем ман вақташро нафаҳмидагӣ хафа шудагӣ кӯчаи бисёр фикр кардагӣ кӯча гардем гуфта бачагӣ кардагӣ вақте ки ман ҳозир калон шудем разумнитар шудем уже мефаҳмидагӣ шудем ки акун ҳар як гапошро мекунам фикр мекунам ки ҳаққони барои худам гап зодагӣ буданд акун ман хел рӯза биромдам аввалаш худоам и баъд дуои модар падар ки хел шуда гаштем хизмати халқ ба ҳама ҷо мерим дуоя мегирем. Ба ман фикр мекунам ки будагишон набудагишон ҳатман рӯҳашон шод шуда аз ин амалҳои ки шумо розӣ бошанд ва имрӯзҳо бренди Масир Ғуломҷон номи Ғуломҷон агар гап дар сари тӯй ё маърака ё ягон чорабинӣ шавад агар однозначно номи шумо одамо мумкин сараш ба фикраш ба шумо занед ва имрӯз аз нигоҳи ман мумкин бисёр шахсон ина подтвердид карда метавонанд ки Масир Ғуломҷон як бренд шудагӣ дирӯз кадом куҷо ба вақти сёмка будаги мо ба як одам шӯхӣ кардам вақти сёмка ҳамин теми Масир шуду баъд ҳамонҷо случайно гуфтамон ки ман Масир Ғуломҷон не ман Масир Кимчи гуфт ҳамонҷо ба он мавзӯи вапшан шумо дахл набуд лекин ҳамин калимаи Масира забонаш багифт шумо номбар кард ва ман бо ин чӣ гуфтане ки имрӯз Масир Ғуломҷон бренд шуд як мақом як номи худаша як бренди худаша имрӯз бозор ба шумо бисёр касо мешиносанд ва имрӯз Масир Ғуломҷон барои шумо чист? ҳамин саволро бисёри одамо савол медоданд ман акун кушоду равшан открита мегӯям мастер ин яъне маъное ки мо як акои азиз дорам як дӯсти азиз дорем вақте ки ман команда сохтам бачаҳо ки кейтеринг команда дастархон росткунӣ ҳама чи включая у нас есть сохтим баъд чӣ моним номаша гуфтем баъд ягон номи ягон чӣ моним метавонад ягон кас гирифта ё номи худаша мехоҳ иваз карда баъд шеф ягон Ғуломҷон моним ин шефҳо бисёр шудагӣ баъд номи набудагӣ мемоним гуфтем барои одамо интересни як Мастер Ғуломҷон мастер своего дела мастер на все руки маънош бисёр баъд анмихала карда мондем ин ҳам як дили худам ба ҳаст ки ман даврои ҷавонӣ даврои пеш даврои бачагӣ ман дар спорти бокс машғул будам қайнашам ҳам медонам 5 сол 6 сол то 7 сола ман то хизмата тамом кардам боксу машғул будам баъд ҳамунҷанда ҳамин любой намуди спортанда ва яша уровенаша первый разряд второй разряд третий разряд и потом кандидат мастер спорт мегӯд и баъд мастер спорт мегӯд бо болотарошам ҳаст баъд ман ҳамунҷа первый разряд шудам баъд кандидат мастер спорт шудам КМС баъд камтар нарасид ки мастер спорт шавем мо меҷународни турнирҳо бокс баромад мекардем баъд душанбе ҷумҳурию рафта баромад кардагӣ ман барои ҳамун акои азиз ҳамин нома мондам ки мақсад ман устоди варзиш шуд натавонистам номзад ва устоди варзиш шудем яъне мастер спорта нашудем барои мастера барои худам мондам ки ҳамин чиза нағз медам хай не достиг своего цели мисол хай ҳаминам як сабаб соҳаи кейтеринг ба мастер кардем худомо мехоҳ кардем ки мо мастер своего дела мастер на все руки вақте ки бокс баромад мекардем вақте ки хизмат мекардам даруни хизмата бокс баромад мекардам барое ки хизмати ман ЦСК буд центральный спортивный клуб армия буд барои ҳамун действующий спортсменон онҷо хизмат мекард барои баромад карда результат додам баъд модар ки равиши замон ки хеле касал шудан касали саратон шудан баъд ҳама мо баъд аз хизмат апаи зиндагӣ шудем кор кардем баъд ҳамин спорт дур шудем то ҳоле ман машқ карда меистам то ҳоле рафта меистам ки чунки ман ивай спорта нағздагӣ барои ҳамун ин мастер яъне ҳамин чизам спорт баё ҳам кор баё бисёр хуб як
фалсафа yoki философия зӯр ва агар фикри ман ҳамчун не то что дӯст, агар как клиент ме yoki как одами аз берун гӯед, бисёри одамои шумо на самом деле мастер соҳаи чӣ ба мешиносам, кейтеринг ба. Ман спортсмен будагӣ шумо бовар кардагӣ аз наворҳо, аз видеоҳо ва ҳамин спорт бисёри вақт одамо ҳамин спорте вақти фарбӣ шуданашон ба меранд ёки дуюм вақт бачаҳои ёш барои форма гирифтан меранд. Лекин спорт имрӯз барои шумо чӣ аст? Ин ҳамун ёки то ҳол желание мастер шудан ёки дигар чӣ бошад? яъне ин саволи нағз барое ки ман як бачаҳои ҷавоное ки тамошо мекунанд мебинанд мумкин ҳамин чизо мотиватсия шавад. мо бокс кардӣ, спорт кардӣ, то есть машғул шудем. Ман ягон процент не пожалею, что ҳамин спорт ки омадам. Ин спорт нағзиш ҳамин ки ин бо характер метиҳад барои одам, ин дисциплинаш аст. вақти баъд аз спорт кор мекунад одам, зиндагӣ мустақилона мебарад, ин ҳамин соревноватсия мемондааст, что конкурентотон кардӣ соревноватсия мекунед. So ман зӯр, ту зӯр, ман зӯр, ҳамихелак мебарафтааст характер. Чӣ хел спорт биям мо меброем якум ҷо шимифта ҳаракат мекунем ку ҳамин чиз зиндагиам мемондааст барои кор. Ман ба ҳамихел шуд. албатта ин нағз спорт кардӣ, машқи гардидагар, нағз спорт здоровый образ жизнь, ин бекор ба гуфтагӣ не. ман ҳамин бачаҳои ёш мегуфтае ки ҳам спорт ки машқ кунад, машғул шавад, ҳам ҳунар омӯзад, ҳам илм омӯзад, як рӯз пушаймон намешавад. Мо бачаи ёш будем, мо фикр мекардем ки мо якбора бизнесмен мешем, допустим, ё якбора мо соҳибкор, пулдор мешем. ин хеле ин фикрҳои бачаёна хато будааст. аввал илм омӯз, аввал ҳунар омӯз, баъд ҳамаша худованд худаш метиҳад. фитнес зӯр ме ёки бокс зӯр ме? Агар ҳозири солу замон бигӯем ки например бачаҳо барои аз бекорӣ ягон вақти полезно гузарондан, например ёки ҳанӯз здоровый образи жизни тани солим нигоҳ доштан, ба бокс беҳтар ме ё фитнес зӯр ме? имрӯзо ман ҳадуш якта кардагӣ, як ҳафту 3 бор равам, агар фитнес мерам, баъд як рӯз бокс мерам. барое ки унҷо мерам ва дигар хеле намуди спорт. фитнес албатта нағз барои саломатӣ, барои форми одам худашо доштанаш беҳад нағз. ягон чи спорт ягон намудаш зиёнаш нест. рафта истад нағз одам. баъзе одамо хай барба мерад, футбол мерад, ҳаманда ҳар хел нағзмедагӣ спорташа. ман бачаҳомам гиро мебарам, фарзандом якташ 9 сола, якташ 5 сола гиро мебарам ки амайдагиш ҳамин спорт кардӣ вай шавад, нағз бинад спорта. бисёр хуб. Манам чанд вақт боз залба мерам мегӯям, лекин всё ещё пага басодо ка мекардам. лекин хай худам ба хеле мақсад мондам ки аз пагоҳ сар кунам. албатта здравӣ дако машқ кунед, раҳмат. одам кушода мешавад. онҷо як чизе бо мепурсида будам ки бисёри одам ҳамин вақте ки дар бораи кораш гап мезанӣ, ҳамин трудностиҳо ё камбудиҳоше на ҳама кас мегӯяд, фақат кори нағзаше нишон медиҳад, результатҳои нағзаше мегӯяд. ҳамин барои мастер Ғуломҷон ҳамирӯз то ҳамин ҳолата омадагиш бе кадом душвориҳо буд, чӣ хел вазниҳо буд, ёки кадом вазбиниҳои гузашта имрӯз мастер Ғуломҷон ҳамин соҳа омад? ҳамин рӯзове барои бурондан осон набуд. вақте ки одам худаш кор мекунад, худаш контрол кардан як кор, баъд бо команда мекунед, ҳам ёй командаи управлят кардан, як одаме ки мисол ҳар як клиент ҳар як нозукӣ дорад, ҳар як хел характер дорад. ҳам меваҳои характерошон мо бардошта, ҳаққу гуфта, мо хушрока додану мо дар кор. услуга қиём. ҳозир чанд нафар тақрибан команда? шогирдои бисёр дорам. шогирд дорам, хай тоёи рафта хушро мекунем, маъракаҳои бисёрӣ мерем. то ҳамин рӯзои расидана ҳам ту набуд. манам ҳозир нав акун контрол карда, управлят карда мекардам командае. вақте ки вақташ буд ман худам халат пошта кор мекардам. в общем охири ресторатори кор ҳамихе управляющим шуда, уже ресторатор шуда мерад кор. Хорошо, як чизе ки
бисёри одамое ки хизматрасонӣ мекунанд услуга предоставить мекунанд ҳамаанда ягон рӯз ё ин хел мумкин бисёр одамо такрорам шуданаш мумкин ягон рӯз будми ки ҳамин халата партофта тамом ман баҳс мекунам дига соҳо мерам ҳамин рӯз будми ё набудми не ман сдаваться намекунам кардӣ? ҳама кори гандумедигӣ ман сдаваться кардам ман намуди спорт баям мои мешинохтагиҳо медонанд ман бисёр бойдодагӣ не ман агар бойдиям ман қасдан машқидам намебурдам бовар кунед якти соперникам буд ман як бор бойдоду дубори дига бурдагӣ мисол ман ҳамин чизи сдаваться кардан нағз намебинам барои ҳамон ки зӯр шудим мо бисёр хуб сложные времена создают лучших ин гап ҳақ кун бо як саволи наздик ҳамин се чизе ки шумова сабаб шуд ё ки ёрдам шуд ё ки преимуществе ки имрӯз мастер ғуломҷон бренди шумоя ҳамин дараҷао баровард аз нигоҳи шумо саволи нағз додидако аввалинаш ҳамин мотиватсие ки гуфтим мана такроран мешавад модар падар ки рав ҳамин кор ба ҳамин кора гир ҳатто ҳамин кори нағз мебурод гуфтан ҳамин коркади омадим мана пешпо нахӯрдим ман бо дальши бачаҳои ёш ҷавонҳо мегӯям ки падару модар гуфтагиро равитон ҳунар омӯзтон ҳунарманд бисёр шавад тоҷикистон ба тоҷикистон берун мешинохтагиҳо ҳай ӯзбекистон мешинохтагиҳо ҳай моя барои ман ҳамин рӯзҳо омадам хурсанд ман худо шукр мекунам ки гӯш кардам модар ба бисёри одамо пушаймон мехӯрад дертар гӯш мекунад уҷи поз намешавад аввалинаш ҳамин буд дуои модар падар аммо розӣ бошанд худо розӣ мешавад кораморам мерад дуюминаш ако ин намуди як гуфтам ки спорт ки машғул бошиду ҳамин намуди спорт соревноватсия карда гаштагӣ бошад одам сдаваться намекунад ҳамин характерам ҳай ки ман ҳамин рӯзҳои вазбинӣ буд на самом деле гузашт ҳамун рӯзҳои гузарондим сдаваться накардим худо ҳамин рӯзҳо расонд сеюмаш ако ҳамин ки команда дорам ҳама бачаҳом доверенӣ бачаҳои нағз бачаҳои ҳалол бачаҳое ки мана падвадид накардост и дальши худо агар хоҳад падвадид намекунад ҳамун команда ки сплачёна шуда буром достим ҳамин рӯзҳо барои ҳамин се сабабе ки то ҳамин рӯзҳо он достим рафт достим ҳамин чизҳо сабаб шуд бисёр хуб ҳамин агар ҳозира солу замони касби шумо бигӯем агар бисёр шефповарое ки имрӯз пайдо шудасиянд мастерое ки пайдо шудасиянд ход тоҷикистон ба ход берун аз давлатан например агар намуни примера гӯем агар нусрет будан як хеш ки чӣ шуд номдор шуд баъд хай бурак пайдо шуд аз турецкая кухня баъд ҳамсояи ӯзбекистонам ова ҳамсоя як акои дӯсти шумо акои дилмурод например як одамҳо ё ки поварое ки як муддати кӯтоҳ ҳамин 1 сол 2 сол 3 сол ба ҳамин соҳаи кулинария ҳамин ошхона авқота бисёр подачаша рекламаша такое ҳамин одамое пайдо шуд ки бо якта дута фишкаҳош ки худаша бисёр муаррифӣ кард ва ҳамин фикри шумо ба ғайр аз оне ки преимуществое ки шумо сетаи номбар кардида волидайн спорт инчунин команда ягон фишкатон ҳастме ки шумо то ҳамин рӯза эҳтиёт мекунед ё ки ҳамон чиз ба придерживаться мекунед ё ки ҳамон шумо сахт бозор ба актуальност ё ки бозортонро суст намекунад накнун ман фикр мекунам бисёр барои худам савол метиҳам хай худо назар кунад будааст ҳама кор пеш мерад албатта ҳалол кор кунед ако ҳалол любой рема дасташ боло бе дурӯғ бе фиреб одамое ки тӯй мекунанд мо бовар мекунанд вақте ки бовар кардам мо боварӣ намебуроем ҳаракат мекунем шабова рафта хоб мерим тӯйхонаҳо ки мо бовар карда рафт то маъракашоно гузаронду хушрока додана мо ина доверие барои худомон мегирем ҳамчунин ҳамон рӯзи тӯй мекардагӣ ҳамон соҳиби маъракӣ мо хеш мешим якрӯза бошидам хеш мешим манам дамихе характерам хай акнун нашод бурак нашод они одамое ки успешнӣ шуданд хай ваҳоям худо назар кард ягон сабаби нағзаше ки худо назар кард ҳамихи рӯзҳо омад хай оли бо рӯзи бисёрӣ аст худо агар хоҳад моям бо рӯзҳои баландтар мебуроем главни моя ниятамо нек қалбамо тоза мо ҳамин фақат мо ҳамин тӯй шаваду мисол хонаҳои мардум хонаҳои ҳамо хурсандӣ шаваду мо рафта хизмат кунем одамое ки ҳамон
оила бачаҳошон ки набошад мои бинад хурсанд шавад ки мастер Ғуломҷон командаш омад тоимои хушрӯки метиҳад. Хорошо, имрӯз агар Мастер Ғуломҷон ҳамчун бренд шудагӣ бошад, инқадр команда бошад, инқадр таҷрибатон кадӣ, ҳамин клиенти шумо ё ки шумоя заказ карда метавонад? Ё ки Мастер Ғуломҷон барои ки хизмат мекунад? барои ҳама мо даступни услуга. Бисёри кас ако ҳамин чиз ба ман менависанд ки шумо фақат тоёи боё мерид, мо когда сторисое ки мемонем тоёи боё мерид мегӯям, лекин ин гап хато. Барои мо нонам нон, нонрезгаям нон. Мо ҳама тоёхона мерим, то ҳол ҳама тоёхона рафта хизмат мекунем. Мо одам вибр намекунем, меҳмон клиент вибр намекунем. Барои ҳамин ман мегуфтае ки одамое ки ҳамин чиза ҳамин хеле мефаҳманд, ин хато. Мо даступни услуга. Мо когда талаботое ки клиентҳо талаб мекунанд, аммо нашудагӣ кор шавад, нашудагӣ стола кунед мегӯям, ҳамаҳо позволят карда мувофиқ мо услуга мемонем. Вақте ки одамҳо ҳаян тоёхонаи мисол средние кор мекунанд, мо рафта хушрӯ карда метиҳем. Ман ин савола чӯ додам, барои ин ки баъзе ҳунармандҳое ҳаст ки худашон ба клиент тайла мекунанд ё ки тоёхонаи ҷудо мекунанд, ман ин тоёхонао ба хизмат мекунам намекунам гуфта, аз ҳамин ҳисоб гуфтам. Ва аз ҳамун гапи гуфтае ки шумо нон ҳам нону нонреза ҳам нон, оё будми тоёе ки шумо бепулам хизмат кардагӣ? Албатта мо ҳамин пеш аз вақте ки баъзе одамо мебуранд ки ҳамин як шароиташ вазбина, мисол ҳамин падараш гузаштагӣ ё ягон касаш мо ёрдам кардост мегӯяд, ман хуш мегӯям, манам атрафи худам ақаллан ҳамин чизаш ёрдам кунам, гуфта бепул хизмат кардагиам. Акун ин чизое намегӯем ку. Ин чизо бисёр вақтое ки коронавирус буд, одамое ки аз хонаш намебиромад, гапа росташ. Ман ба як духтар занг задам ки мо ҳамихели вай ташкил кардем, духтурое ки больницава нигоҳ кардосиянд биромда наметавонанд, барои ҳамаҳо мо авқот предоставит мекунем, мепазем. Гуфта як 2 рӯз 3 рӯз ман биромдагӣ ҳамун вақти бо моменти сахт вай пикаш буд, ман биромда як тоёхонава деги маракава, як дег кабоб, як дег реза шӯрбо када, хеланчикои одноразовӣ посуду када, 300 кас 400 нафар духтуро фисондагӣ. Мо ҳамихи рӯзо мо иштирок кардагӣ, ина ногуфта намонем, чунки мо ҳама чизба мо ёр. Ҳозир вақте ки мо сайтҳо ки столои хушрӯ, хонаҳои хушрӯӣ мемонем, ин уҷи уровень нишон медиҳад. Акои азиз, ман вақте ки уҷи аввай даврое ки мисол сари инстаграма мебудам, вай столое ки ҳамту мемондам, вай чизо уҷи поколени нав мемонад. Мо уҷи уровенҳои дигар биромдем, барои ҳамун ман ако одамо дида ҳавас кунаду, мисол сайтба мешинад, шабо мебинад, заказ кунад гуфта. Бисёр хуб, ҳамин бисёр дар бораи успех гап задем. Ман медонам ки назар ба 1 сол 2 сол пешина сфери кейтеринг, обслуживонӣ як дигар шудааст. Чизҳои нав биромдааст, трендҳои нав биромдааст. Лекин фикри шумо ҳамин чӣ намерасад ҳамин соҳаи кейтеринг ба ягон камбудии асосие ки шумо ҳамин хиёлатон ҳамна исправит кунед? Ҳастме ҳамихи камбудиҳо? Ин масъалава ман ҳамихе нақша кардосиям ки худо агар хоҳад далне шива бисёртар поғурӯ бирорем, як курс кушоем бо як шаҳрамо, давлатамо бо як сифати хизматрасонӣ бештар мерад. Конкуренсия зиёд мешавад, кор бо хушрӯтар мерад. Чӣ хеле ки мисол агар давлатҳои ҳамсоя бинем, Тошканда гӯем, агар чӣ хеле бисёр Тошканданда кейтеринг бисёр, айнаш бисёртар зӯртар. Барои ҳамин метавонем моям ҳамихелак ҳунармандое ки тоҷикое ки метавонад ягон монданиш аз Ӯзбекистон нест ҳамту гирем. Якта саволи хай ин савола бисёр мумкин одамое ки ҳамин кухни тоҷикӣ ва дахлаш нест бисёр ин савола метиҳанд, лекин ҳамин савол шумо ҳамчун шеф-повар ки ҳамин ош аз они мо ё аз они мо не? Ош аз они мо мегӯяд. Таърихи мо ҳатто аз Ӯзбекистон бисёртар, чунки таърихи тоҷик аз Ӯзбекистон бисёртар фаҳмид ки уҷи тоҷик бироадагӣ бошад. Интернетҳо занид ӯзбекский плов мебурод. Якун Ӯзбекистон, Тоҷикистон як хештавори
дурандарозӣ дорем ки мисол ҳамаи моям очаҳомо ё бӯваҳомо ҳамонҷо будагӣ ё омадагӣ ама хеле барои мо ина ҷудо карда намешавад. Мана ҳозир дилмуродакои ошишон ба ҳаминҷо биронда мерем тошкам бихӯрдам ба. лекин бо забони тоҷикӣ гап мезанам. Бо забони тоҷикӣ гап мезанам. Як дӯсти азизамо, як одами хуштабиат ва одами бендагар кушода мешид. Барои ҳамон ман ҳамин авқотое ки натсионалне ҷудо намекунем. Хай ҳозир фақат то рафтоз ҳама авқоти ҳаминҷае ка достем тӯё талабот рафтоз ҳам европейский стил гузаштем, салатоям европейский стил гузаштем. Нағз бисёртар Москва мерим, ҳамонҷо бо як чинимчи барои худомо обмен опыта мекунем, мебиёрим ҳаминҷа сад метим бо мерад бо мо инҷа Москва рафта баъзи менюҳоша нав мекунем, мо мегузарад онҷа хеле обмен опыта карда мерим. Дар неши нияти мо ҳамин ки як курс кунему бисёртар ҳунарманд бурод. Акнун ман кори ман шефповарӣ бошад, ман ҳамин кори худам гуфта наравму, ман баъд аз худам поколени монда равам. Хуб, ин як нияти ман фикр мекунам ки ҳунарманд ина мумкин дар баъзе китобҳои бузург биям гуфта бошанд ки ҳунарманд касбаше, маълумоти гирифтагише, ҳунари ёдгирифтагише набояд қатиш гирон баровад. Я ҳатман бояд додан дар кор. Ва ман умедвор ки имрӯз шумо команда тайёр кардид ва инам як нишонаи он ки имрӯз шумо ҳунаратонро як касба додосид. Ва ман низ имрӯзҳо бисёр ҳамкор доштем, шогирд доштем ва яке аз мақсадҳои манам вақти ҳамин корро сар кардагим ҳамин буд ки ҳамин соҳаи аксбардорӣ, наворбардорие гуфти гапҳои забони русӣ ки популяр намекунем. Яке аз мақсадҳои моям ҳамин буд. Дуруст. Яке аз мақсадҳои ман ҳамин ки ҳамин одамҳое ки келин мекунанд, духтар мебуроранд, вақте ки тӯй мекардагӣ мешаванд, маъракаи сар мекардагӣ шаванд, вақте ки тӯи хона ресторана банд карданд, ҳофизошонро гуфтанд, баъд сеюм чорум одам моям фикрошон бием ки ҳамин хел хизматрасонӣ ҳай, ҳамин хел услуга ҳай, мисол мо боем бисёр кунем хеле кейтеринг ҳамиҳои банд кунем ки ҳамиҳо гузаронда тиҳад. Мақсад тӯи мои хизматрасониша бо сифати аъло гузаронда тиҳад. Барои ҳамин манам ҳамин чизое ки пештаре гирид агар ако 20 сол 30 сол пеш ин хай груба 30 сол пеш ҳамин тӯй бо ҳамин дастархон розкунӣ бо ёрдами ҳамсинфҳои домод, ёру дӯстои домод мешудагӣ. Основное ҳамин чизо ки мешудагӣ хай ҳамун давро нағз будагӣ. Ҳозир ки вақте ки Тоҷикистони мо хеле истиқлолият шуд, хеле обод шуд, сери пурӣ шуд. Барои ҳамун хелак мо боем командаҳо супуранд ки профессионально гузаронда хушрӯ карда вақташонаю ғанимат дорад, сарф кунанд, эконом кунанд. Чунки на самом деле ёдам ҳаст тӯйҳои пештараба ки ҳамин оши навор шавад хештабор, ҳамсояҳо ҳама хизмат мекарданд, бисёр вақт сарф мешуд. Имрӯз хай мана агар вақтатонро эконом мекунам гӯед, бо сифати баланд мегузаронам гӯед, чӯбане агар шароит бошад. Ҳам ин як ҷавоное ки ҳунар меомезад, барои ҳамаҳо як кор шуда коем. Як мебурад поварӣ мекунад тӯи маърака ҳар рӯз рӯзи хурсандинда кӯчагардӣ як корҳои бад, як корҳои дигар беҳтар де. Мана барое ки мо ҳозир шогирдое ки баъзеҳошон университет мехонанд, баъд аз университет мебиёнд, ҳамин чиз кади уже банд шудагӣ. Хонангиҳошонам уже падар модарошонам розӣ ки бекора вақтҳои маишат кӯчу сарф кардосагӣ шине. Бисёр хуб, ин яке аз ниятҳои моям ҳамин аст ва ниятҳои ин подкастам, барномаам ҳамин ки дар бораи одамҳое ки дар зиндагӣ корҳои бузург мекунанд. Моям мақсадам ҳамин ки тариқи подкаст, видео, сурат нишон дему таърихи ҳам моаю, ҳам таърихи ҳамин инсонҳо бошад. Ближайшие 1 сол 2 сол аз команди Масъуд Ғуломҷон чиҳое аждад кунем? Албатта беконкуренсия намешавад. Беконкуренсия вақте ки конкурент доред, кор бо бисёртар хушрӯтар мерад. равиши замон кади бо аз соли гузашта бо имсол дигар хел намуди дастархон стилаш бо дигар хелтар шудааст. уже худомо яснатар. Агар 5 сол 6 сол пеша гӯед хел набуд, то ин дараҷа пеш намерафт. ҳозир рафтост. Хай дар неши худо агар хоҳад планамо ҳамин ки як
номи худомо ки бренди худомо ки ягер ресторани хушрӯ оилавӣ кушоем ки меҳмоно аудитории мо клиентҳои мо бе ягон хел шубҳа омда ҳамун ресторанои мо авторски авқатҳои худомои худ ҳаловат баранд ки мо ҳамин кормои дальнейшиш ҳамин рӯзо хай ҳозир пакаш то ҳамин кор кардосим кейтеринг хизмат кардосим халқ ба худоро шукр ҳеҷ ки недоволне не ҳама хурсанд раҳмат када мегуселонанд хай ҳаминаш главне ҳозир. бисёр хуб суҳбатҳо ва раҳмати калом саломат дар бошед. корҳоятон дар касбатон муваффақият ва он нақшаҳое ки планҳое ки шумо имрӯз гуфтед бигзор расиду боз дар бораи дигар дастижениҳое ки ё ки муваффақиятҳое ки шумо мерасед дар бораи онҳо дар суҳбатҳои оянда суҳбат кунем. дӯстон ташаккур барои то охир тамошо карданатон. То подкасти оянда. Раҳмат дӯсти азиз барои иззату эҳтиром. муваффақият бошед. саломат бошед.